салом сомиёни азиз, шуморо бо хабарҳои ин соат дар нашри мустақим Лайли Назарзода шинос мекунам. Шумо метавонед моро ҳамзамон тариқи видеоӣ дар платформаҳои хабарии агентии Азия Плюс низ бубинед. сафари кори президенти кишвар Эмомали Раҳмон ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд идома дорад. Ахиран бо ҳузури сарвари давлат дар Панҷакент, қасри варзишии паҳлавонони суғдӣ ва маркази савдои хизматрасонӣ Убайдулло мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. Хабар медиҳад хадамоти матбуоти роҳбари давлат. Маркази табобати дандон, коргоҳи истеҳсоли мебел ва дузандагӣ, инчунин муассисаҳои томактаби маърифатпарвар ва меҳмонхонаи Панҷакент Плаза низ аз умраи иншоотҳое гуфта мешаванд, ки дар идомаи сафари кории сарвари давлат ба Панҷакент ифтитоҳ гардиданд. нимаи дуюми рӯзи 13 апрел дар пай рух додани муноқишаи ахири мусаллаҳонаи марзӣ мақомоти Тоҷикистону Қирғизистон 3 санад имзо карданд. Хабар медиҳад ҳукумати ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. гуфта мешавад, ки зери санадҳо Раҷабали Раҳмоналӣ, сардори қушонҳои сарҳадии Тоҷикистон ва ҳамтои қирғизаш Уралбек Шаршеев имзо карданд. тибқи санадҳои тасвибшуда ҳамакнун қувваи воситаҳои иловагӣ бояд ба ҷойҳои истиқрори доимӣ баргардонида шаванд. ҳамчунин ҷонибҳо ба мувофиқа расиданд, ки ҳодисаи тирпаронии ахир ҷиддан мунсифона таҳқиқ шавад ва умилҳои сар задани он ошкор гарданд. бекор шудани маҳдудиятҳои роҳҳои заминӣ миёни Қазоқистон ва ҳамсояҳояш ба шаҳрвандони Тоҷикистон низ имкон медиҳанд, ки тавассути он ба кишварҳои Россия ва Узбекистон бираванд. дар ин бора аз вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон ба Азия Плюс хабар доданд. дар изҳороти ҳукумати Қазоқистон омадааст, ки бо дар назардошти ба эътидол омадани вазъи эпидемиологӣ тасмим гирифта шудааст, ки аз 11 апрели соли равон барои шаҳрвандони Қазоқистон, шахсони бешаҳрвандӣ ва хориҷиён маҳдудиятҳои гузаштани сарҳади Қазоқистон дар гузаргоҳҳои заминӣ бо Россия, Узбекистон ва Қирғизистон бекор карда шаванд. дар Хатлон давоми соли равон ба истифодадиҳии 132 корхона ва коргоҳҳои саноатӣ бо дар назардошти қариб 4000 ҷойи кор ба нақша гирифта шудааст. иброз дошт раиси вилоят Қурбон Ҳакимзода. дар шаҳру ноҳияҳои вилоят 19 корхона ва 6 коргоҳи саноатӣ бо таъсиси 183 ҷойи корӣ дар самти истеҳсоли маҳсулоти хӯрокворӣ, насоҷӣ ва сохтмонӣ, инчунин маҳсулоти мебелӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтанд. зикр шуда ки саноатчиёни вилоят дар зарфи 3 моҳи соли равон ба маблағи 2 миллиарду 164 миллион сомонӣ маҳсулот истеҳсол кардаанд. қимати бензину газ дар душанбе ва минтақаҳои кишвар боз 20 дирам арзон шуд. агар як ҳафта пеш 1 литр гази моеъ дар нуқтаҳои фурӯши сӯзишвории душанбе бо нархи 6 сомонию 80 дирам фурӯхта мешуд, пас имрӯз арзиши он то 6 сомонию 60 дирам поин рафтааст. мувофиқи навиштаи лавҳаи нуқтаҳои фурӯш, имрӯз бензини навъи I92 дар сатҳи 11 сомонию 20 дирам, I95 11 сомонию 70 дирам ва сӯзишвори дизелӣ 12 сомонӣ нарх доранд. толиби илмони литсей барои хонандагони болаёқа дар шаҳри Хуҷанд Амирбек Зокиров ва Самандар Самандаров дар озмунҳои навбатии донишгоҳҳои Амрико ва Швейтсария ғолиб омада соҳиби $300,000 амрикоӣ гранти омӯзишӣ гардиданд. хабар доданд дар хадамоти матбуоти раиси вилояти Суғд. бо дарёфти грантҳои омӯзишӣ хонандагони болаёқат метавонанд дар донишгоҳи Уолши Амрико ва Френкли Швейтсария тариқи буҷавӣ таҳсил намоянд. хуб, ин буд нашри ҷанбастии барномаи хабарӣ дар радиои Азия Плюс. шумо метавонед ҳамарӯза соати 18 шом пахши онлайни моро тариқи саҳифаи Facebook ва Instagram низ бубинед.